асосан бояд қайд намоем ки имсол бистсолагии рӯзи таъсисёбии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. бо мақсади бо тантана гузарондани солгарди 20-умини кумита роҳбарияти кумита як қатор чорабиниҳоро ба нақша гирифт, аз он ҷумла гузарондани конфронси ҷумҳуриявии илмии амалӣ дар мавзӯи бистсолагии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ, таърих, инкишоф ва дурнамо. мақсади асосии конфронси имрӯза аз он иборат мебошад ки бо ҷалби ташкилотҳои байналмилалӣ ва аҳли илми кишварамон масъалаҳои марбут ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ ва пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулодда мавриди баррасӣ ва муҳокима қарор дода шуда, масъалаҳои ҳалли мушкилоти дар соҳа мавҷуд буда ва инкишофи минбаъдаи кумита мавриди баррасӣ қарор дода шавад. асосан дар кори конфронси имрӯза аъзоёни платформаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ, яъне тибқи низомномаи он муовинони вазорату идораҳо ба он шомил ҳастанд ба ҳайати он, ва инчунин намояндагони хадамотҳои мудофиаи гражданӣ, намояндагони донишкадаҳо ва пажӯҳишгоҳҳои тадқиқотии илмӣ ва инчунин тамоми ташкилотҳои байналмилалие ки дар Тоҷикистон марбут ба масъалаҳои паст кардани хавфи офатҳои табиӣ фаъолият менамоянд. бале, конфронси имрӯза тибқи барномаи он дар давоми як рӯз идома меёбад ва дар рафти гузарондани конфронс ташкил ва гузарондани намоиши дастовардҳои ташкилотҳои байналмилалӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар давоми ҳамин 20 сол пешбинӣ гардидааст ва айни ҳол ҳамин намоиш идома дорад. дар намоиш маводу таҷҳизотҳое ки аз тарафи ташкилотҳои байналмилалӣ барои мустаҳкам ё ки баланд бардоштани имкониятҳои кумита кӯмакҳо расонида шуданд, ҳамун намунаҳои он ба намоиш гузошта шуданд ва маводи таълимӣ, маводи омӯзишӣ ва ғайра манзури иштирокчиёни конфронс пешниҳод гардидааст.